ҳавличаи компактни дуошонага бо таъмири нав дар дохили шаҳри Душанбе мекуфтед. Ина марҳамат варианти беҳтарин барои шумо назди мости 46 микрорайон наздики роҳи Калонда 1,3 сотиқ замин ва 5 дар хона бо таъмири нав фурӯхта мешавад. суроғаи пурраи хонаро нишон медиҳем. хона дар кӯчаи 1 май ҷойгир мебошад. аз ин тараф 46 микрорайон, мости 46 ва аз ин тараф Калхози Россия. аз ин тараф роҳ ба сӯи ноҳияи Рудакӣ. хонаи фурӯши имрӯзамон дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст. рост мерем, ба тарафи дасти рост мегардем. бисёри бад гап намезанем, рафтем. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва ба мана ҳамин гардиш медароем. марҳамат дӯстони азиз, худи ҳавлии фурӯшӣ чӣ хеле ки дар аввали навор гуфтем, иборат аз 1,3 сотиқ замин ва 5 дар хона мебошад. бинои дуошонага бо таъмири нав ва замонавӣ таъмин аст. ба дастаъмир оли ягон кас дар ин хона зиндагӣ кардагӣ нест. дӯстони азиз, дар минтақаи беҳтарин ҷойгир мебошад. бениҳоят минтақаи хуб аст. кӯчаи 1 май, ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе. албатта ки ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор дорад ва аз ҳама муҳимаш наздики 46 микрорайонда ҷойгир мебошад. хона фавран фурӯхта мешавад бо нархи 1,3 млн сомонӣ. боз албатта ки муомила дорад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. дӯстони азиз, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали Дом Тиҷей дар хизмати шумо. рақамо барои рекламаи хона 97 14 55 15. танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон. дӯстони азиз, хотиррасон мекунем ки Дом Тиҷей канали худро дар телеграм дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар телеграм мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед. дӯстони азиз.